ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву роӣ кардам, ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp, имо, экран буда роӣ кунем. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, аз ноҳияи Ёвор, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Бухтар ва аз дигар тарафҳо ҳаст, ки бо нархҳои арзон. Инчунин хонаҳо аз ноҳияи Данғарам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира аз куҷо даркор аст. дар комментари нависед, мо дар видео оянда гуфтаи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 145 сомону 50 дирҳам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. маромад рафтем, то охираш тамошо кунем. ман корманди Фаберлик мебошам. маро модарам тавсия дод, ки ба ин ширкат аъзо шавам. борҳоро бо нархи арзон тариқи WhatsApp ба ман пешниҳод карданд. номгӯи чандин тояшро интихоб кардам. муддати 3 рӯз пас борҳоро то наздикии хонаамон оварданд. дар аввал ба хонавода, баъдан ба ҳамсабақонам борҳоро нишон додам. онҳо ҳавасманд шуда бо маслиҳати ман аъзои Фаберлик шуданд. мо духтарони ба пул ниёз дошта акнун аз падару модар пул намепурсем. ба маоши худ ва даромади иловагии хеш ба дарс рафта меоем. либосҳои танам низ дар як муддати кӯтоҳ дигаргун шуданд. акнун пули ман зиёдтар шуда истодааст. агар шумо ҳам мисли ман даромади нағз ба даст овардан хоҳед, бо маслиҳати банда орзуҳои хешро амалӣ карда метавонед. марҳамат, шанс аст, корҳоро сар кунед. худатон раҳмат мегӯед. рақамҳо дар мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғарам, дар наздикии кожазавод гуфтагӣ аст. аз район то ҳамин хонара ҳамагӣ 3 километр роҳ аст. дар наздикии бозор, мактаб ва медколлеҷ ва дигар чизо аст, ки ҷош ҷои беҳтарин. ҳамагӣ 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 14 хона кардагӣ тайёр аст. ремонтҳои замонавӣ ва болошам 4 хонагӣ аст, ки метавонед ки хона кунед. яъне ки болош мансаб дора, хонаш мақсад беремонт аст. болошам хона аст. 4 дарга дар болоам хона мешавад. инчунин об ва свет мега мушкилӣ надорад. мега об ва свет аниқ аст. гирди хона пол ниход маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. ошхона, баня, кухни ҳамаш замонавӣ. инчунин дарахтони мевадиҳанда, обсвет дар наздикии медколлеҷ, хоббозор, мактаб, масҷид ва дигар чиҳои лозимӣ. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% ва гирди хона пол ниход мегад, бо сменблокати мегад маҳкам кардагем. хона мега срочно мегад фурӯхта мешавад, бо нархи мегад 400 бо арзон мекунем, ё ки ба ягон мошинам алиш мекунем. мақсад ки мошини қимати арзонай вариантҳои худтона пешниҳод кардем. дӯстони азиз, ба мошин алиш мешавад. нархаш 400 000 сомонӣ. савдои хуб дора. хона бениҳоят расходи бисёр ва ҷошам ҷои беҳтарин аст. ҳамагӣ аз хона то сентра ҳамагӣ 2.5-3 километр роҳ аст. наздикиҳои светофор, бозор, мактаб, медколлеҷ ва назди кожазавод. ҷош бе ягон таъриф мега 100%. ремонтҳошам ремонтҳои беҳтарин, ҳамаш люкса. хоб, ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуда, ки 24 соат кор мекунад ва дар ин рақамҳошон WhatsApp-ам дорам. метавонед ки дар рақамҳошон занг занед, ё ки метавонед дар WhatsApp-шон нависен ва маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, чизе ки барои фурӯхтан агар бошад, маромад роӣ кунен. мо ҳамихел рекламаш мегузорем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки назди Сомонӣ гуфтагӣ аст. соҳибуш обшим дар Сомонӣ мега наздик аст. Регарда хеле маълумотҳо навистиянд. 2 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 14 хона кардагӣ тайёр аст, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, об ва свет чамаса, гирди хона маҳкам, рӯи ҳавлӣ, яъне стяжка. хона мега срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ, ки бо муомила дорад. хонаҳо хайр ремонт дорад. барои зиндагитон меша хоҳем, ки агар ки бо ремонти беҳтарин як ранг бор мекунем. нархш мегад 360 омада аз пеш бинем, мақсад ки бо муомила мекунем. хоб, боз такрор мекунам, ки назди Сомония мега соҳибуш, маълумоти пурраша аз рақамҳои буда тисела метавонед гиред. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо аз кадом шаҳр, ноҳия, хона мақсад ки лозим бошад, дар таги видео нависем. мо дар видео оянда ёфтем, агар шумо да пешкаш мекунем ва ба хотири меҳнатҳои мо ялакира гузорем фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар дигар сайтҳо силкаи видеора падилсаш кунем.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Саричинорӣ гуфтагӣ аст. Соҳибшон аз поёни мақсад ки аз поён аз Даврӯзаи Ромид мега тақрибан 6 километр ай. Ай Даврӯзаи Ромид 6 километр то хонара. Хоб 10 сотиқ замин маҳсулот астае ки обшим 8 дар хона дорад, 4 дар хона дар поён, 4 дар боло. Поёнгинош камтар ремонт дорад, барои зиндагӣ мешавад, бологиш ремонт дорад, дар тезаҳушоне ки часпондагӣ ай. Ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня ҳастай. Халқ маълумотои пурра мега тариқи телефон. Нархи хона мега 260 аст бадро, неки нашуд арзон карданша ягонче гуфтагӣ нестай. Шаҳри Ваҳдат, деҳаи Саричинорӣ, поён аз Даврӯзаи Ромид 6 километр хона роҳ астай. Хона поёнаш тайёр аст, болош тайёр нестай. Кадоме даки маъқул аст, рақамошро аста мегафон кор мекунам, маълумот занг занед ва маълумотша гиред. дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонем ки шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания беҳтаринро ба шумо тавсия метиҳем ки грузоперевозка Акаи Ёқуб. И ака таҷрибаи 5 солаи корӣ доранд ки мақсад ки корошо корои мақсад гаранҷкатӣ бори шуморо соҳу саломат бурда мерасонанд. Бори шуморо аз территорияи Москва, Московский област, яъне ки территорияи метрои мақсад МКдай, ки ҷое ки набошад мошини майда доранд, ки мошини майда кати рафта худашон аз ҳамун хонатон, аз ҷои кортон худашон бора гирифта ба пеши Камаза оварда мерасонанд. Борои шуморо гарантия кати ба территорияи Тоҷикистон, яъне ки Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, хоб Ҳиссор, Обшин, Турхунзода, Варзо оварда мерасонад ва инчунин 25 та ноҳияҳои хатлон да мақсад ки шаҳри Бухтар, Вашк, Кӯлоб, Данғара, Обшин 25 та ноҳияи шаҳри Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. Бори шуморо аз рӯи кило, яъне ки вобаста мекунанд ки чанд кило аст, ай рӯи ҳавай мақсад ки сумшона мегиранд барои бурдан. Бортона гарантия кардем бурда метиҳанд. Ака беҳтарин шахс аст ва одами худотар аст ки бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. Се та рақам аст, ҳар се рақамошон кор мекунанд ва WhatsApp доранд, маълумот бортона метавонед дар ин ака бортона соҳ саломат роҳӣ кунем бурда мерасонанд. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сарчашма. хоб 3.5 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардага хонаҳои барака, не ки ремонт дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня ҳаст. Дӯстони азиз, 3.5 сотиқ замина ду дар хона аст ки даруни хонаҳо калон аст. Мақсад ки хонаҳо доруношон 5x3 ва 3x2 бо калидорам дорад. Як калидори 10x2 аст, якта хонаи 5x3, як хонаш 3x2 аст. Ваннам дорад. Хона хай барои зиндагӣ тайёр аст. Гирча маҳкам срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бадрон бо муомила доштай. хоб шаҳри Ҳисор, деҳаи Сарчашма. Кадоме ки маъқул аст, кадоме ки мехарад, рақамошон аст, мегафон метавонед ки занг зада маълумотои пурраша гиред. Ва шумо дам агар амхали хонаҳои заминии фурӯшӣ, замини хулӣ, квартира, мошин, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат роҳӣ кунед, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст ки аз Душанбе райони Сино, Гипразем, срочна. Духонага квартира аст ки дар 7-ум ошина қарор дорад, 45 квадрати метр, обсведа аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис, калидор дорад. Хона обшим ремонтҳои беҳтарин, ки дом чанд ошина нагуфтиям, фақат ки дар 7-умаш қарор дорад. Квартира мега срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 340 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. Шаҳри Душанбе, райони Сино, дар Гипразем. хоб рақамошон аст дар поини видео, кадоме даки лозим аст, метавонед ки бо занг занед маълумотои пурраша аз худашон гиред. Омада мега аз пеш бинед, маъқултон шид, мақсад ки бо квартира арзон ва савдо дорад. Ина рақамошон аст, марҳамат тамос гиред. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замини ҳамвор аст ки се тарафаш маҳкам аст, гирд ва нашта одамо зиндагӣ доранд. Ва дӯстони азиз, бари мактаби навдай гуфтага аст соҳибаш. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, яъне ки ҷамоате ки деҳаи Истиқлол, хоб бари мактаби нав гуфтага аст соҳибаш. 6 сотиқи замин аст ва замини ҳамвор. Бо маълумоти пурраша мегирем. нархша мега 43 000 аст. бо хай кадометон ки мехарем, бо занг занем маълумотои аниқ ва пурраша аз худашон гирем. фақат одамони харидори аниқ мега занг зада, беҳуда мегад нороҳат накунанд. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст ки бо нархи арзон аз Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур.
Якхонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 42 квадрати метр бо об сувои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва дигар маълумотҳои пурраша аз худашо мегирем. Квартира мега дар дуюм ошона маълумоташа ҳами хел нависия. Домашам мақсад ки бо худтон аниқ ки чӣ хел домай ва чанд ошона аст иша нагуфтиам. нархи квартира мега 260 000 сомонӣ аст. Дӯстони азиз, бо хай бо занг занем ва маълумотҳои пурраша гирем, барое ки маълумотҳои квартира рости гап камтар додага астанд, яъне ки маълумотҳои пурра нестай. Адреси пурра шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, фақат як хонага дуюм ошона 42 квадрат астай. Хоб рақамошо 918 астай, соҳиб шуна метавонед ки занг занед ва маълумоти пурраша гирен, лайкура занед, фақат дариқ надорен ва силкаи навори моро дар дигар сайтҳо падисаш кунен. То охират навора тамошо кунед. Квартира ва хонаҳои арзонам ҳаст. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астай. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар тарафи Кулобод гуфтагӣ астай, Соҳибуш. ноҳияи Ёвон, обшим деҳаи Кулобод 1 5 сотиқ замин маҳсулот астай ки гирди ванаш полни ход маҳкам, замини ҳамвор гирдашда одамо зиндагӣ доранд. даврӯза часпонаи гирдаш полни ход бо симин блок маҳкам астай. фундаментҳои хона мега маш рехтагӣ тайёр аста, мега Соҳибуш сурада ҳамаш маълум аст. намедонам чанд дар хона аста, ки фундаментош тайёрай. нархша мега 80 тай бо муомила дорад ва рақамошон астай TCL. кайсида ки мақсад интерес на харидор ки бошад занг занем бо маълумоти пурраша. тоқа сум мега ягон вариантҳои алиши нагуфтиам. 80 000 сомон бардором марамат метавонед занг занед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ астай ки срочной аз Душанбе. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафи Меҳргон гуфтагӣ астай, назди бозор да обшим, назди бозори Меҳргон да маълумотҳои пурраша аз худашон мегирен. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хонаи барак кардагӣ аст ки хона барои зиндагӣ тайёр аст ва ремонтам дорад. ванна, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ҳаст мега Соҳибуш. хай ҷои мошинравам мегад мақсад ки бо хайхтон маълумотша мегирен. нархаш мега 320 000 сомонӣ аст бо муомила дорад ва инчунин дарахтони мевадиҳанда обсоеча мега ҳастай ҷош. хай хуба мега дӯстони азиз бо нашод ки мақсад ки ҳамаша бо маълумотоша гирен. бо гуфта намешавад ки ҷоеш ки маъқултон нест, занг занед Соҳибуша бо хатишон маслиҳат кунед. нархша мега 320 мондиян, мақсад ки бо савдо доштай. метавонед занг занед хатиши гап занед. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астай ки срочной қарор дорад дар ноҳияи Данғара. кадом деҳа, ҷамоат ё кӯчаша нагуфтиам, фақат ноҳияи Данғара гуфтагӣ астай, Соҳибуш. 6 сотиқ замина мега инам хеле хоначо деволош бардага аст, мақсад ки ними девор кати мега мефурӯшем, мега инам хеле кадага аст, нимуш кати мефурӯшем. нархша мега 28 000 сомонӣ аст. бардони азиз, бо хай хатичон муомила мекунен. хай кадомида ки мақсад дар комментария бисёр хоҳиш кардан ки аз Данғара мақсад замин то дар кор аст, ина рақамошро занг занед ва аз куҷо буданаша ва нарх навошад, чанд қад чӣ хела ҳамаша нашуд ҳуҷҷаташ кати пурсен. инами рақамҳои вавилони соҳибшуна марамат тамос аз шумо. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.